гоҳо шайтон барои як тиру ду нишон кардан гоҳо як тиру ду нишон мекунад. Яъне масалан як занака руқияхонҳо руқия хонда истодааст, ҷин дорад, касе сеҳр кардааст ки аз шавҳараш ҷудо шавад гуфта. вақте ки мепурсад ки ки туро фиристон, мегӯяд ки кундош фиристон мегӯяд. яъне зани дуюми шавҳарам фиристон мегӯяд, ҷин гап мезанад. яъне инҷа як тиру ду нишон мекунад. яъне ки мақсадаш ваеша талоқ диҳад, ақала муҳим талоқ шавад. вай сеҳргар рафтааст, сеҳргар рафтагӣ кофир никоҳаш бурида мешавад, ё ин ки кофир ки ман зиндагӣ намекунам гӯду дилаш ки шавҳараш талоқ диҳад. яъне дар ин ҷо шайтон ҳам шояд заказчик дигар кас аст. яъне мо ба шайтон бовар намекунем. руқиячиҳо ба шайтонҳо бовар накунед, то онҳо дурӯғчӣ ҳастанд. садақака ва ҳува кадӯб, рост гуфта лекин вай дурӯғчӣ гуфтанд. лекин мо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба воситаи ваҳй фаҳмиданд ки ҳамин дафъ шайтон рост гуфт. лекин мо аз куҷо мефаҳмем? садақака ва ҳува кадӯб, рост гуфтааст, лекин сифати вай дурӯғчигӣ аст. он ҳамин хел мекунад ки гӯё шумо гумони бад кунед аз ҳамун ёру дӯстатон ё наздикатон, хешатон хосатан, то ин ки фикр кунед ки сеҳра ҳамин кардагӣ мумкин гуфта, то ин ки алоқаи хешу табориам канда шавад. барои ҳамин яъне бо ин ваҳму гумонҳою васвасаҳои шайтон мо наметавонем як каса гунаҳкор кунем, чун хосатан сеҳр чизи махфӣ аст. барои ҳамин таваккал ба Аллоҳ таоло кунед. ягон мусибат дар ин дунё мисли таваккал ба Аллоҳ таоло кати бартараф намешавад. таваккал ба Аллоҳ таоло яъне такя кардан ба Аллоҳ таоло, бовар кардан ба Аллоҳ таоло, супоридани кор ба Аллоҳ таоло бо ҳамроҳӣ гирифтани сабаба мегиред. сабаб манам дуоям кардед сабаб аст. ҳамин чизое ки гуфтем ҳамаш сабаб аст. ҳаминҳое кардед ва таваккал ба Аллоҳ кунед. ва ма ҳум бидаррина биҳи мин аҳадин илла биизниллаҳ. онҳо ба ягон кас зарар расонда наметавонанд магар бо иҷозати Аллоҳ таоло. шумо агар ба Аллоҳ таоло такя кунед, тамоми дунё агар зарар хоҳад, бе иҷозати Аллоҳ таоло я зарра зарар расонда наметавонад.